мегуфтед ки хоҳари пинҳонии нозияи Караматуллоед. тез хона рав кӯдакоту қам ҳаминқадар гап да ёдам аст. баъди рафтани шумо падар аз дунё гузашта ва ман худ нафаҳмида мудам ки чӣ гуна ба ҷойгоҳи он зан даромада. илтимос маро гунаҳгор накун, маро дуруст фаҳм. дар мобайни 15 рӯз дута ҷарроҳӣ гузарондан барои ҳамин бо ман оиладор мешавӣ? Идрис аз шаҳри Данғара менависад. барои шумо марди пулдори баднамуд писанд аст ё ҷавони камбағали хушрӯй? Рустам, ту барои чӣ маро хиёнат кардӣ? Ман аз чӣ кам будам ки бо дигар духтар ишқварзӣ мекунӣ? Гапҳои бемаънигӣ мегӯям. хабари хуш. канали архив тиҷи конкурси навбатии худро пешниҳод месозад. дар ин ҷо чиптаҳо бо нархи 600 рубл ва 60 конверти пулӣ, ҳамчунин 2 мошини қиматбаҳои хундай саната ва як шоҳҷоизаи олӣ ки тамғаи мошини Mercedes E-класс ва ҳамчунин агар нафаре ки аз байни шумо чиптаи бисёрро ба даст меорад, яъне харидорӣ мекунад, 5000 сомони иловагӣ ба даст меорад. рақамҳои WhatsApp Сбербанк дар рӯи экран. бародарои азиз, чиптаҳо кам монданд ва ақиб намонед. ассалому дуруди бепоён ба кулли он нафароне ки ин лаҳза вақти қимати хешро дареғ надошта чашм ба чашм моро нигоҳ доранд. дуруду саломи хешро бори дигар ба шумо мерасонем, ҳамватанони азиз ва подписчикони ҳамеша фаъоли канали Меҳробро. инак барномаи мо унвон дорад ошкоро. дар барномаи ошкоро қарор доранд яке аз хонумҳои бисёр ҳам зебои санъат ки дар барномаи рӯбарӯ пештар меҳмон шуда буданд ва имрӯз бо даъвати шумо бо ана ҳамон саволу пешниҳодҳои шумо омаданд ва посух гӯянд ба якояк саволҳои шумо. дӯстони азиз, муаррифӣ мекунем Азиза Каримоваро. ба барномаи ошкоро шуморо хушомадед мегӯем. салом алайкум ҳамватанони азиз, мухлисони ман. ба барномаи ошкоро имрӯз моро даъват карданд. бисёр ташаккур мегӯем ва хурсандам ки маро даъват кардед. азиза бону, шумо дар ташвиш наафтодед вақте ба шумо занг задем ва ба барномаи ошкоро даъват кардем, чун барномаи ошкоро сирҳое ифшо месозад ки то ҳанӯз шумо накушодаед. Наметарсед? метарсам метарсам ки ягон саволҳои бисёр қинд мешавад. агар инсон ягон айбу гуноҳ надошта бошад, ӯ сарбаландона посух мегӯяд. чӣ магар шумо айб доред? не, ягон айб надорам. ба фикрам ҷавоб додан бисёр қинд мешавад дар ин саволҳое ки мутмаинам ки саволҳо аз ҳад берун нестанд ва шумо боварӣ дорам ки ба ҳар якояки он посух мегӯед. омода бошед, ман саволҳоро аз YouTube канал мехонам. бале. саволи нахустинро Акрам навиштааст. баъди барномаи рӯбарӯ Азизаро зиёд дӯст доштам, зеро духтари оромтабиат, шармгин ва зебост. мегуфтед ки хоҳари пинҳонии Нозияи Караматуллоед? не бисёр ҳамин савола метиҳанд. намедонам иқадар сахт монанд бошем. ми 7 солае ки дар ҳамин ҷодаи санъат ҳастем. ҳама ҳамин савола метиҳанд. посухи шумо? хештаборӣ надорем. хоҳари пинҳонишам нест? не. ташаккури зиёд. саволи дигар чунин омадааст. аз ҷониби Ҳанифа навиштааст. азиза росташро гӯед, барои шумо марди пулдори баднамуд писанд аст ё ҷавони камбағали хушрӯй? ҷавонам набошад, миёна бошад, син солаш иқадар хушроам набошад, хеле рафтори хуб дошта бошад, кифоя аст. агар мӯйсафеди пулдор бошад чӣ? не, мусафид дар кор нест. агар ман бар ин йигитҳои хушпайванду зебо бошанд чӣ? фикр мекунем. ташаккури зиёд азиза бону. ва нафаре ки ин саволро пешниҳод кардааст, як нафари ошиқ аст ва биёед ман саволашро мехонам. баъди суҳбати ширини Азиза дар барномаи рӯбарӯ дилам беқарор шуд. оҳо, ман бачаи ваҳдатиам, дар Русия мебошам. мехоҳам бо Азиза оиладор шавам. арӯзхонуми зебои мо инро қабул мекарда бошад? ин нафар Умед ном доранд аз шаҳри Русия ва мехоҳанд бо шумо оиладор шаванд. ташаккури зиёд барои пешниҳоди оиладор шудан. бисёр фикри хуб. ҳозираш дашу кардан нестем. дар ӯ барнома ҳам гуфтем. чаро шавҳар намекунед? як духтари бисёр ҳам зебо ҳастед, харидор ҳам зиёд доред. вақт омад одами ба дилим пайдо шуд мекунем. яъне то имрӯз ба дил пайдо нашуд? ҳоло не. ташаккури зиёд ва мутмаинам баъди барномаи ошкоро ана ҳамон домоди орзуҳои Азиза пайдо мешавад ва дасти ӯро гирифта ба хонаи бахт мебарад. розиед? ташаккури зиёд азиза бону. саволи дигар чунин аст. аз Азиза як чиро пурсидан мехоҳем. чаро рӯи саҳна қариб намебинем? магар аз саҳна дилсард шудааст? санъат бисёр кори душвор аст. ягон инсонҳое ки мақсад
аз кӯдакӣ бисёр эрка калон шудагӣ бошанд, агар ҳама чӣ ки дами дунё ҳаст падару модар вақте ки мекунанд, санъат бисёр роҳи душвор дорад, қинди бад. Барои ҳамин ман гуфта будам баъзи оилавӣ одамои наздикам ки гузашта буданд, барои ҳамин қариб 1.5 сол дар санъат набудам. ха бисёр коро шуда буд, дил ман монда буд камтар дар ҳамин ҷодаи санъат. аз чӣ сабаб? хай дӯстои наздикам бисёр фреб мекарданд. Одамое ки дар санъат бо ман дӯстӣ доштанд, онҳоам маро бисёр гапҳои бардурух карданд нисбати ман, дӯстии маро поймол карданд. Барои ҳамин ҳозиражда сурудҳои тайёр дорам, иншоаллоҳ ки ба наздики пешкаши мухлисон ана ҳамин дилгармӣ нисбати санъат аз кай пайдо шуд? Чун як муддат шумо дилхунук шуда будед. Не, ман ами кадом санъаткоре ки медидам суруди нав мекард, клипи нав мекард, дили ман алов мегирифт ки тезтар ман суруд кунам. Не ки ба хотири модарам ки мақсад азодор буданд, вазъиятам хуб набуд барои ягон суруд кардан, клип кардан. аз пушти фарзандо, модар, оила ҳозиражда дар фикри ҳамин суруд кардан ҳастам. иншоаллоҳ ки ба наздики то соли нав як-ду суруди нав мешавад. ташаккури зиёд. аз саволи дигарро мехонам ки чунин аст: ишқварзӣ кунед ва як саҳнаи зебое биёфаред ки мо хурсанд шавем, албатта бо баранда. ҳарду муносиб. Нақшбозиҳои шумо ба мо писанд омад дар барномаи рӯбарӯ. Дар барномаи ошкоро низ як саҳнаи дилчаспи дигар пешкаши мо гардонед. мо омодаем? бояд ин навбат шумо шурӯъ кунед ва ман анҷом медиҳам. Чун мо як саҳнаи ошиқӣ мегузаронем ва мо ду дилдодае ҳастем ки бояд ба висоли ҳам расем, вале як монеъ аст ки моро наметавонад ки ба ҳам расонад. ҳаминро мехоҳам нақл кунед. рустам, ту барои чӣ маро хиёнат кардӣ? ман аз чӣ кам будам ки бо дигар духтар ишқварзӣ мекунӣ? магар ин қадар 5 соле ки ману ту якҷоя будем, ин қадар ҳамдигарро дӯст медоштем, барои чӣ ин корро кардӣ? ман ин корро накардам азиза. ман ҳеҷ гоҳ хиёнат накардам. аммо нафаре ки маро дар ин кор олуда кард дугонаи наздики ту аст ва ӯ маро гирифт бурд, ба шабнишине маро маст карданд ва ман худ нафаҳмида мудам ки чӣ гуна ба ҷойгоҳи он зан даромадам. илтимос маро гунаҳгор накун, маро дуруст фаҳм. ман садҳо бор пушаймон шудам. маро мебахшӣ? намедонам хиёнатро ба фикри ман бахшида мешавад? биё як маротиба гузашт кунем. ман ба ту ваъда медиҳам ки дубора ин хатои кардаамро такрор намекунам. ман боварӣ комил дорам ки ана ҳамин саҳнаи ошиқии мо ба шумо писанд омад ва мо каме ҳам бошад аз удаш баромадем. ташаккури зиёд мегӯем ба азизабону ва биёед саволи дигарро мехонам аз ин ҷо. азиза, агар марди орзуҳои дилат ман бошам, ҳама хоҳишатро иҷро кунам, бо ман оиладор мешавӣ? Идрис аз шаҳри Данғара менависад. бо ҳамин саволо бисёри бад такрор шудааст. чун шумо духтари зебо ҳастед ва мехоҳанд бо шумо оиладор шаванд, ва биёед шумо як шарт гузоред. ҳоли шумо надидаед, симояшро нашинохтаед ва як ба вохӯрӣ даъват созед, муомила муносибаташро бубинед, баъдан баҳо диҳед. чӣ хел мешавад? пешниҳоди хуб? не, пешниҳодам қабул намекунам. ҳамон нафароне ки ҳамин саволҳои барои хонадор шудан барои ман дар инҷа навишта карданд, ташаккури зиёд. вақте ки оиладор шудам, ҳатман худованд вақт соаташ ки омад, ҳама одам хонаи мо мебиёяд. азиза қадар сахт дар кор бошам. азиза гуфтанд мехоҳанд ки ҳунари маро дӯст доред, санъати маро дӯст доред, суруди маро дӯст доред, на ин ки маро дӯст доред. ҳамин гуна? не, маро ҳам дӯст доранд. ташаккури зиёд. саволи дигар чунин аст: азиза ба духтарони пулпараст, кавалербоз тамоман монанд нест. ман агар ресторанамро ба номи азиза гузошта ба ӯ падарка кунам, хонуми ман мешавад? оҳо, пешниҳоди олиҷаноб. рад насозед, пушаймон мешавед. азиза, не, ман пушаймон намешавам. ресторанатонро ба номи ман кунед, ман бисёр хурсанд мешавам. иншоаллоҳ ки меҳмони шумо мешавем. ташаккури зиёд. ва шумо ҳатман тарабхонаро бо номи азиза гузоред ва ман худам аз дасташ гирифта ба назди шумо мебарам ва дар ин вохӯрӣ шумо ҳатман ӯро хоҳед дид. мухлиси азизи шумо аз шаҳри Душанбе ҳастанд. ташаккур мегӯям азизабону. саволи дигарро мехонам, чунин омадааст:
азиза вақте падаратон тарки дунё кард бепадариро чӣ гуна тасаввур кардед? Чун ман низ духтари эркаи падарам будам, падарамро аз даст додам. Дардашро фаҳмонед, то каме ҳам бошад сабук гардад. мақсад ки аз кӯдакӣ аз ҳама чизи даркорӣ ба фикрам вақте ки кӯдак ҳастӣ падар модар бояд дар бари ту бошанд барои тарбия, барои оила сохтан, барои тарбияи набераҳо. Ҳама ин чизоро ман дидам. Баъдан падари ман гузаштанд. То чӣ сабаб? Саломатишон инқадар хуб набуд. Чанд сол доштанд? 50 сол доштанд. Қадар ҷавон. дар мобайни 15 рӯз дута ҷарроҳӣ гузаронданд. Барои ҳамин ба фикрам дилшон қувват накард. Ҳамаш ба хости худованд. Лекин ҳозир ман ки кӯдакома танҳо калон кардистам, ман мебинам ки бепадар калон кардан бисёр душвор аст. Бояд ки ҳар як фарзанд падар модар дошта бошад барои оилаи хуб, барои тарбияи нағз, барои фарзандо бояд ки падар модар бошад дар тӯри сари фарзандо. Умре ки падари ман доштанд, ман чизе ки хостам дидам. уже вақт соаташ буд, ба ақл будам, шукадагӣ будам, фарзанд доштам. хай умршон ҳамқадар буда, бепадарӣ қиинда, бисёр ёдаш мекунем, дар дили мо ҳастанд, ҳама вақт мемонанд, фаромӯш намешаванд. охирин сухане ки аз падар дар ёди шумо мондааст чӣ сухан буд? охирон суханшон вақте ки ман дар больница будам, хоб буданд онҷо. модарам овқот тайёр карданд, ман бурдум больница. онҷо охирон бор ҳаминқадар гуфтанд ки тез хона рав, кӯдакот тоқанд. ҳаминқадар гап дар ёдам аст. баъди рафтани шумо падар аз дунё гузашта. баъди як ҳафта. шумо чӣ гуна тасаввур кардед рӯзи марги падарро, вақте фаҳмидед ки падаратон гузашта? тасаввури безеб. чун шумо духтари эркаи падар будед. бале бале, ба фикрам баса. аз ин зиёд намехоҳем ки ба ҷароҳати азизабону мо намак бипошем. дӯстони азиз, ва биёед саволи дигарро пешниҳод месозем ва аз шумо узр мепурсем барои саволе ки ба иззати шумо расид. мухлиси шумо Мадина менависад: садои азизаро бисёр дӯст медорам ва агар дар барнома хоҳиши маро рад насозанд, 4 мисра аз суруди зебояшон замзама кунанд. تو ای جفاکار یاری ستمگار، مرا گذاشتی و رفتی به کوی اغیار. تو بی وفایی کردی جدایی، تو با غم و سوزی قلبم ناآشنایی. نیا دوباره نگو که بی تو دلگیرم، نیا دوباره نگو که بی تو میمیرم. ин ҷафокор кӣ бошад ки шуморо дар нимароҳ гузоштааст ва шумо аз ишқу дилсард ҳастиду ва мегӯед дубора наоё? Кист ин нафар? ягон кас нест. Танҳо суруд аст. суханаш маъқул шуд. Ки ба шумо пешниҳод кард оҳанги суруд? ин суханои Ромизи Парвиз дӯсти наздики ман аст. ин сурудро ман баъди вафоти падарам тайёр карда будам, лекин то ҳол нахондам. ва худо хоҳад рӯзои наздик. насиб. ташаккури зиёд. биёед тамошобини азиз, саволи дигарро ман аз инҷо мехонам ва посухашро мешунавем. аз азиза пурсед: дар вайрон шудани зиндагиаш кӣ гунаҳгор аст? агар ҳақиқатгӯй бошад, ҳақиқаташро мегӯяд. фикрам савола ман бояд ҷавоб надиҳам. якмаш ки ҳамаш насиби тақдира ба хости худованд мешавад. касе ки гуноҳ дошт, ба фикрам ки худаш медона. шарт зарур нест ҳама дона ин гапа. яъне худи шумо дар вайроншавӣ гунаҳгор нестед? ман ҳеҷ вақт намехостам ки фарзандои ман бепадар калон шавад. боз як бор такрор мекунам. касе ки гуноҳ дошт, худаш медона ки чӣ кор кард.
تا حال با فکرم که پشیمانم هستم، لیکن عمر رفتسته. زندگی من خیلی خوب، یکم شکایت ندارم. صبح شوهرتون به فرزندان شما کمک میکنن؟ خبرگیری میآید؟ بله کمک میکنن، خبر میگیرن. به پدرشان مهر دارن؟ تشکر زیاد. و بیاید سوالی نوبتی رو میخونم و چنین اومده است: عزیزه با رستم نقشی زن و شوهری از هم دلخنک رو بازید، زیرا هر دو باوری دارم که از عهده این شرط میبرید. در واقع باز صحنه رو از ما خواهش کردم و بیاید خواهش تماشابین خود رو رد نمیسازه. عزیزه یک بار تلفن رو یک طرف مون، مرا گوش کن. همین زندگی ما به معنا است. بیا جدا میشویم. پگاه من با دختر دیگر خانه دار میشوم. تو راضی هستی؟ بله راضی هستم. منم بزرگ شدم از تو. برای من میلیون دختر مردگی است. تو میدونی همین رو؟ میدونم. برای کجات؟ برای زیبایی، برای حسن و جمالم. این منم فقط را طاقت کردستم اینقدر وقت. از خفه من میلیون نه میلیارد بچه است. برای همین بیا تز جدا شویم، مانده شدم از تو. این رو بینید تماشاگران عزیز، محتل خوش است که من از این جدا شدم. احسن میگم این یک مهارتی بسیار هم والای عزیزه بانو بود که ما هنرش رو سنجیدیم. تشکر میگویم و بسیار یک دختری شرطگوی است و میتواند که سرش رو هیچگاه خم نسازد نزد مرد. تشکر زیاد عزیزه بانو و میخوایم که در زندگی آینده نیست همین گونه زن شوید و باوری کامل دارم که مردی که با شما عاشق است بعد از شنیدن این سخن‌ها هیچگاه شما رو نمیپرتوید. تشکر. بیاید سوال دیگر رو میخونم. از عزیزه پرسید: چرا شما در چهاربینی‌های فرهنگی قریب که اشتراک نمیکنید؟ چرا نمیروید؟ مگر مبلغ ندارید؟ سرود تیار نمیکنید؟ چرا؟ گپ در مبلغ نیست. باز همین سوال تکرار شد. وقت ساعتی که بود در صحنه نبودم. انشالله که سرودها تیار کردستم، کلیپ های نو میشد، سرودهای نو میشود. وقتی که دعوت کردن سرود داشته باشی حتما میری دمو برنامه ها اشتراک میکنی. حاضرش که سرود نبود برای می اشتراک نکردم. سرودام که تیار شد حتما در همه برنامه اشتراک میکنیم، مردم خرسند میکنیم انشالله. نفر دیگر نوشته است که عزیزه رو در چهاربینی‌های فرهنگی بسیار با فردین خورشید می‌دیدیم، چون هر سال نو آنها یک جای بودند. مگر عروسی پنهانیش بود؟ نه ما با فردین خورشید در یگام سال نوی نبودم. این گپ دروغه. فقط در یک جا بودیم سال 2014 وقتی که یکم سرود من کردم فردین خورشید در رستوران اوکی بار. همونجا ما همچون صنعتکار همه یک جای بودیم. دیگر در یگام جا ما یک جای هم شتگی نیستیم. یگام بار همین که جایی در که میبینیم سلام علیک تمام. من صنعتکار قطعی بسیار رفت آمدی سخت ندارم. همین که جایی در بینم به خاطر حرمت عزت هم کس سلام میکنم تمام. هنری کدامش رو بسیارتر قدر میکنید؟ حتما آدمایی که استاژ کاریشون بسیار هست مثل سرای قاسمی و ظفر نازم، مقدس نبی و آدمایی که نیستن، کرامت الله قربان، شبنم سرایا، نگین امان قلوه بسیار محبوب است. سروداشا گوش میکنیم. باران غفوری هم دوستی نزدیکم بود، سروداشا گوش میکنیم تا حال. بسیار نفرها هستن که برای گوش کردن معنای سرودشون که نغز باشه حتما گوش میکنیم. تشکر زیاد. سوال دیگر که سوال آخرین است چنین اومده است: عزیزه بسیار هم سیمای تلویزیونی دارد و اگر در برنامه آشکارا راوی در برنامه آشکارا راویگی رو او به دست میگرفت تو خیر و خوش میکرد بسیار خرسند میشده. از اودش میبره؟ چون راویگی فکر میکنم که کسب نهایت وزنی است و شما از اودش شاید نبرید. بیاید مهارت شما رو میبینید. امروز در برنامه ما یکی از راویان بهترین رستم عظیمی بودند و خوش آمدید میگیم باز یک بار دیگر به همین برنامه آشکارا به انجام میرسد. سلامت باشید. چه خیلی شما برنامه ما رو انجام دادید. تماشاگران عزیز، در حقیقت این بود یک مهارتی بسیار هم زیبای عزیزه بانو که شما در برنامه آشکارا شاهد گشتید.
тансиҳату хонобод бошед. бо барномаҳои ҷадиду ҷолибу мо ҳамаиша бимонед. хайр.